салом алейкум бародаро. бовар кунед ҳамин мусибате ки ба сари мардуми тоҷик омагия чати инстаграм медорам ҳамаи бародаро нависондаста ки ака ягон гап намезанӣ, ака ягон гап намезанӣ. бовар кунед ба дараҷаи раҳгум загем ки урусирам хуб намедонам. бовар мекунед чизе ки ҳаст набояд ҳамон чиза гап занам. урусира ягон майда намедонам ки урусӣ гап занам. бовар кунед ман ҳам падари як фарзандам ва бародаро ҳам падари як фарзанданд, модаро ҳам модари як фарзандам. бовар кунед ови чишми ҳамун модарам ман мебинам дар параи рӯш. худованд сабраш бита. ва бародарое ки дар Москваен дар номтон ҷонам ба провокатсия дода нашем. дар шумо садқа чи ай мақомоти Россия, чи мақомоти Тоҷикистон, чи коре ки ҳаст дидестанд, чи чорае ки ҳаст дидестанд дар номтон ҷонам. фақат дар ҳаққи додармо ва дар ҳаққи модараш дуо кунед ки сабршон бита. бародаро дар номтон садқа ҳамаи мо Москва барои як танга кор кардан мерем. ягон кас ай хирсандиша намерава. худтона эҳтиёт кунед ва дар ҳаққи ҳамин додараки дар ҳаққи модараш дуо кунед. қасам ба бузургии парвардигор чи бародари наздики аст кадом ки дар Москва дар ғарбӣ қатма кор карда ман урусима ҳелаи гап мезанам. месли мегӯм кош урусиро медонистаму ба урусӣ гап мезадам. дар номтон садқа худтона нигоҳ кунед чи мақомоти Тоҷикистон, чи мақомоти Россия, чи чорае ки ҳаст дидесам ҳамун паданалати гинагоҳ ҳам дар ин дунё ҳам дар он дунё ҷазоша мегира. афсус кардистам чи намегӯям. алло ҳифзон кунад.